иштирок дар олимпиадаҳои сатҳи байналмилалӣ ҷаҳонбинӣ ва дониши наврасони моро боз ҳам сайқал медиҳад. воқеан ҳам чунин аст. имрӯз наврасони тоҷик дар арсаи байналмилалӣ, яъне дар олимпиадаҳои сатҳи байналмилалӣ иштирок намуда хуб ҷойҳои намоёнро сазовор мегарданд. салом тамошобинони гиромӣ, барномаи навбатии ифтихор аст. манзури шумо қаҳрамони барномаи имрӯзаи мо наврасест ки дар чандин олимпиадаҳои сатҳи байналмилалӣ иштирок намуда сазовори ҷойҳои намунавӣ гаштааст. дастрасӣ аз технологияҳои муосир имрӯз наврасони моро боз ҳам рӯҳбаланд намуда ба сӯи илму донишомӯзӣ ҷалб мекунад. таъсири омилҳои мазкуранд ки дар тамоми олимпиадаҳои байналмилалӣ наврасони мо иштирок намуда бо медалу ифтихорномаҳо ба ватан бармегарданд. яке аз чунин наврасони боистеъдод Қурбонов Бурхвалӣ мебошад ки 21 июни соли 2004 ба дунё омадааст. айни замон хонандаи синфи 9 литсеи рақами 1 барои хонандагони болаёқати шаҳри Душанбе ба номи Ниёз Сафар мебошад. Бурхвалӣ тӯли 4 сол мешавад ки ба омӯхтани фанҳои дақиқ машғул буда баъд аз дарс ба маркази рушди истеъдодҳои ноҳияи Шоҳмансор рафта дарсҳои иловагӣ мегирад. дорандаи медали тилло, нуқра ва биринҷии олимпиадаҳои байналмилалӣ аз фани математика мебошад. бурхвалӣ, ба барномаи ифтихор шуморо хушомадед мегӯем. ташаккури зиёд. ман ҳам бисёр хушҳолам ки дар инҷо бо шумо ҳузур дорам. саломат бошед. воқеан ҳам бинандагони гиромӣ, Бурхвалӣ яке аз наврасонест ки хуб муаррифигари Тоҷикистон дар сатҳи байналмилалӣ, яъне дар олимпиадаҳои сатҳи байналмилалӣ буд ва мо бисёр хушҳол ҳастем ки имрӯз дар студияи телевизиони Баҳористон ҳамроҳи мо суҳбат карда истодаед. хуб Бурхвалӣ, имрӯз мо аслан атрофи ҳамон муваффақиятҳо, атрофи хуб ҳамон олимпиадаҳо, атрофи он хуб баргузории он олимпиадаҳо ҳамроҳи шумо суҳбат мекунем. гуфта метавонед ки аз чандсолагӣ ба хондану навиштан масалан шурӯъ кардед? ёдатон ҳаст? бале, ман дар ёд дорам. аз синни 4 солагиам навиштану хондан метавонистам ва баъд аз ба мактаб рафтан ман бо фанни математика шинос шудам ва ин ба ман хеле шавқовар менамуд ва ман ҳавасманд шудам ба ин фан. Чӣ барои шумо бештар шавқовартар менамуд ва чӣ сабаб шуд ки диққати махсус диҳед ва талош кунед ки ин фанро аз худ кунед? чунки ман ба ин фан худ шавқ доштам, ман кӯшиш мекунам то бисёртар ба ин фан машғул шавам ва ҳал кардани масъалаҳо ин як чизи шавқовар аст ва бисёр ҷиддиятро талаб мекунад ва бояд ки дар ин ҷо хато накунӣ ва як хатогӣ метавонад ки тамоми ҳалли масъаларо хато гардонад ва аз ин хотир бале ба ман хеле шавқовар менамояд ва ман дар ин ҷода кӯшиш мекунам. Бурхвалиро бобояш ба муассиса дар синфи 5 хонданаш оварда буданд ва ҳамон вақт аз рӯи мушоҳидаашон Бурхвалӣ ба хондан, ба фанҳои математика, забонҳо шавқи зиёд дорад. бинобар ин ба ҳамин литсеи мо оварданд. вақте ки мо озмун гузарондем ва дар ҳақиқат фаҳмидем ки Бурхвалӣ дониши хуб дорад, на фақат аз математика, фанҳои гуманитарӣ, забонҳои англисӣ, забони русӣ, бисёр ғазалу шеър ба забони давлатӣ ҳам хонд. бори дигар бовар кардем ки Бурхвалӣ дар ҳақиқат дониши хуб дорад ва дар оянда метавонад шахси бароманд шавад. шумо аз ҳамон вақте ки кӯшиш кардед дар олимпиадаҳо иштирок кунед, танҳо аз фани математика иштирок кардед, дуруст аст? бале. аввалин олимпиадае ки дар он шумо иштирок кардед кадом олимпиада буд? хоб ва чӣ гуна ба ин олимпиада роҳ ёфтед? аввалин олимпиадаҳои ман ки аввалан дар дохили ҷумҳурӣ, ин олимпиадаҳои фосилавӣ ки дар байни хонандагони мактабӣ баргузор мегарданд, инҳо буданд ва якумин олимпиадаи байналмилалии ман бошад дар соли 2017 дар давлати Ҳиндустон дар шаҳри Лакна баргузор гардида буд. каме қисса карда метавонед ки чӣ гуна ба ин олимпиада роҳ ёфтед? масалан чӣ сабаб шуд? чӣ гуна интихоб гардидед? яъне даври интихобиро чӣ гуна гузаштед? ҳар як олимпиада барои ба он роҳ ёфтан даври интихобии худро дорад ва ин даврҳои интихобиро марказҳои рушди истеъдодҳо ё ки маркази рушд ва дарёфти истеъдодҳои ҷумҳуриявӣ баргузор менамояд ки дар он ҷо аз тамоми
навоҳии кишвар ва навоҳии шаҳрҳои кишвар хонандагон ҷамъ меоянд ва имтиҳон месупоранд барои гузаштан ба олимпиада. олимпиада чӣ гуна баргузор гардид? Бори аввал барои шумо иштирок кардан дар ин олимпиада чӣ гуна буд? ин якумин олимпиадаи байналмилалии ман буд. Ман боварӣ комил надоштам ва ин хеле ҳаяҷоновар буд иштироки ман дар хориҷа ва берун аз кишвар ва берун дар байни нафароне ки маро намешинохтанд ва муаррифӣ кардани Тоҷикистон дар байни дигар давлатҳо. офарин. Хоб, ин олимпиада чӣ гуна баргузор гашт? Чанд рӯз давом кард? Олимпиадаи мазкур дар сатҳи хеле шаффоф баргузор мегардид ва дар олимпиада зиёда аз 40 кишвари дунё, аз он ҷумла Тоҷикистон ва дигар давлатҳои мутараққӣ ва пешрафтаи дунё дар он ҷо иштирок мекарданд ва дар олимпиада зиёда аз 500 иштирокчӣ иштирок мекард ва умуман тамоми олимпиадаҳои байналмилалӣ дар муддати як ҳафта баргузор мегарданд ва дар ин як ҳафта ба як тартиб дароварда шудааст ки масалан фалон рӯз олимпиада супоридани олимпиада мебошад, рӯзи дигар моро ба ягон ҷо ба сайру гашт ба тамошо мебаранд, рӯзи дигар масалан дар худи ҳамон ҷои истиқомат ки дар он ҷо меистем ба мо ягон чизи шавқовар тайёр мекунанд то яъне ҳамин сафари то хушҳол гардем. Яъне боз ҳамин сафари шумо хотир монад. бале. баъзе нафароне ки масалан дар олимпиадаҳо бори аввал иштирок мекунанд, сазовори ҷона мегарданд, ин сабаб мешавад ки онҳо рӯ ҳафтода шаванд. Ҳамин тавр не? бале. Хоб, ин ҳолат ба шумо чӣ гуна таъсир расонд? Ба рӯҳияи шумо чӣ гуна таъсир расонд? ин ки якумин олимпиадаи байналмилалии ман буд, ман аз ин ғамгин нашудам ва ман худам ифтихор доштам ки Тоҷикистонро дар чунин давлат муаррифӣ намудам ва дониши худро дар олимпиадаи байналмилалӣ санҷидам ва ман худ хушҳол будам ва баъд аз ин ман ғамгин нашудам ва кӯшиш намудам то ки сайи худро зиёд намоям, то ки дар дигар олимпиадаҳо иштирок намуда парчами Тоҷикистонро баланд бардорам. баъд аз оне ки масалан аз ин олимпиада шумо баргаштед, чанд муддат пас ба олимпиадаи навбатӣ ки дар Сингапур баргузор гашт масалан тайёрӣ дидед? Чуне ки ман гуфтам, ман аз ишғоли ҷои ифтихорӣ ғамгин нашудам ва кӯшиши худро зиёд намудам ва баъд аз 5 моҳи кӯшиш ва талоши зиёд мо инчунин даври интихобӣ ба олимпиадаи IMSO 2017 ки дар байни хурдсолони то 13 сола баргузор мегардид, аз фанҳои математика ва физика тайёрӣ медидем ва даври интихобии онро гузашта ба Сингапур сафар кардем. Бурхвали баъзе олимпиадаҳо аз рӯи низомнома миёни хурдсолон ва миёни калонсолон баргузор мегардад. Ин олимпиада ҳамин тавр дар ду қисмат баргузор гардид ё ин ки танҳо миёни хурдсолон буд? Бале, ин олимпиада дар байни хурдсолон баргузор гардида буд ва ин сабаби ин он мебошад ки ҳастанд маҳз олимпиадаҳое ки дар байни хурдсолон баргузор карда мешаванд ва сайи онҳо ба назар гирифта мешавад, яъне ки то ба чӣ дараҷа хурдсолон пешрафт мекунанд ва барои рушди илмҳои дақиқ хеле муфид аст. офарин. Ин аввалин олимпиадаи байналмилалӣ буд ки шумо дар он сазовори медал гаштед. Ҳамин тавр не? Бале. Пеш аз ин хуб дар чандин олимпиадаҳои сатҳи шаҳрию ҷумҳуриявӣ баргузор гашт. Хуб шумо медал доштед, вале медали аввалини шумо ки дар олимпиадаи байналмилалӣ сазовор гаштед барои шумо чӣ гуна қадру қимат дошт? Ин барои ман хеле як хушбахтии калонро овард ва ман то ин ҷониб ин дастовари худро хеле қадр дорам. аҳли оила махсусан бобояш ба хониши Бурхвалӣ эътибори хоса медиҳанд. Доимо бо мактаб ҳамкорӣ мекунанд, омода пурсиҷӯй мекунанд, дар дарсҳо иштирок мекунанд ва вақте ки ба ҳамон олимпиадаи берун аз кишвар мо равон мекунем, бобояш доимо дар ҳамон фурудгоҳ мебошанд, гусел мекунанд бо аҳли оила. Вақте пешвоз гириянд ва баробари мо ҳамамо хурсандӣ мекунанд, маълум аст ки бисёр боварӣ доранд, бисёр умедвор аз ҳамин Бурхвалӣ ҳастанд. Бурхвалӣ аз синфи панҷум инҷониб баъди дарс ба маркази рушди истеъдодҳои ноҳияи Шоҳмансур омада аз фанни математика ва забони англисӣ дарси иловагӣ мегирад. дар муддати як соли таҳсил ӯ аллакай дар олимпиадаҳои байналмилалӣ иштирок намуданро оғоз намуд. Дар ин макон омӯзгорон низ кӯшиш мекунанд донишу таҷрибаи худро ба хонандагон
омӯзонанду онҳоро барои иштирок дар олимпиадаҳо тайёр намоянд. тоҷикистон: бо ту будам ман зи оғози ҷаҳон, бо ту мехоҳам бимонам ҷовидон, чун ба домонат даровезам ба шавқ. тоҷикистон, меҳри худ бар ман бихон, дар наистони дилам хуш ҷои туст, нои ҷонам то абад бо ман бимон. дар нигоҳи ман бубин бо рӯшанӣ, ҷилваи аз шӯру меҳри беамон. хуни ман ҷӯшида ба хокат ба меҳр, бардамида шавқат аз жарфои ҷон. тоҷикистон, решаам дар хоки туст, бо ту рӯидам зи аъмоқи замон. нодира бадеӣ. айни ҳол муассисаи мо бошад дар ноҳияи шоҳмансур ҷойгир аст. яъне мо хонандагоне ки дар ноҳияи шоҳмансур таҳсил менамояд, беҳтарини онҳоро рафта бо тариқи озмун қабул мекунем ва ба онҳо дастгирии ҳукумати ноҳияи шоҳмансур мебошад, дастгирии ҳукумати шаҳри душанбе мебошад ки чунин шароитҳоро фароҳам овардааст. мо хонандагонро рафта ба онҳо бо тариқи озмун қабул менамоем ва онҳо дар муассисаи мо омада ройгон таҳсил менамояд ва онҳо бошад дар олимпиадаҳои ноҳия, шаҳр, ҷумҳурӣ ва байналмилалӣ низ иштирок менамоянд. вақте ки ба маркази рушди истеъдодҳо шумо ҳамчун хонанда қабул шудед, мин баъд чӣ гуна кӯшиш кардед ки дарсҳоро омӯзед? ин худатон хоҳиш доштед ё ин ки ягон нафари дигар шуморо маҷбур мекард ки масалан ба ин ҷо омада дарси иловагӣ гиред? ҳангоми аъзои маркази рушди истеъдодҳо шудани ман, моро бо як сатҳи баланд пешвоз гирифтанд, пешвозгирии устодон ва шогирдони дигар ки моро хушҳол мегардонид ва кӯшиш менамудем то дарсҳоро хуб омӯзем. мо дар он ҷо дар як рӯз тӯли 5-6 соат аз фани математика дарс мехонем. вақте ки ба олимпиадаҳо масалан тайёрӣ мебинед, дарсҳо танҳо дар ин мавзӯъ мегузаранд ё ин ки дигар дарсҳо ҳам масалан дигар мавзӯъ ҳам омӯзонида мешавад? вақте ки масалан мо ба олимпиада тайёрӣ мебинем, умуман ба мо мавзӯъҳоро таълим медиҳанд ки дар ин олимпиада омаданашон имконпазир аст. маркази рушд омӯзгорони бо таҷрибаро ҷамъ кардааст. онҳо фаъолият мекунанд ва махсусан хонандагоне ки ба ҷалб карда шуданд ба маркази рушд, онҳоро ба олимпиадаҳои ноҳиявӣ, шаҳрӣ, ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ тайёр мекунанд бо барномаҳои махсус. ва хонандагони мо вақте ки ба марказ як бор рафтанд, онҳо хоҳиши рафтан доранд, дар ҳамон ҷо дарс гирифтан доранд, барое ки ин берун аз барнома. онҳо шавқ доранд, онҳо ҳавас доранд ки ҳамон назди омӯзгоронашон раванд ва дониш гиранду дар ҳамин олимпиадаҳо иштирок кунанд. забони баргузории ҳамин олимпиадаҳо кадом забон аст? масалан дар бисёртари олимпиадаҳои байналмилалӣ ки дар сатҳи байналмилалӣ яъне баргузор мегарданд, ин яъне аз забони англисӣ истифода мебаранд, чунки дар бисёртари кишварҳои дунё бо он озодона суҳбат мекунанд ва аз ин сабаб бештари олимпиадаҳо бо забони англисӣ баргузор мегарданд. офарин. шумо то ин дам забони англисиро аз худ карда будед ё на? бале, ман ҳам дар баробари забонҳои тоҷикӣ ва русӣ забони англисиро меомӯхтам ва барои суҳбат намудан, муошират кардан тайёрӣ медидам. дар бисёр олимпиадаҳое ки баргузор мегардад, забони мисолу масъалаҳо ба забони англисӣ аст. ва бо ваъде ки як сол таҳсил намуд аз синфи шашуми Қурбонов Фурухвалӣ, мо тасмим гирифтем ки забони англисиро бояд аз худ кунад. ҳамин тавр ҳам шуд. ӯро ба маҳфили забони англисӣ қабул намуданд. омӯхтани забони англисӣ барои Бурухвалӣ имкон дод ки дар рақобат бо хонандагони дигар кишварҳо дар олимпиадаҳо муваффақ гардад. баъд аз оне ки шумо аз Сингапур баргаштед, боз ба олимпиадаи сафарбар шудед ки дар Ҳиндустон баргузор гардид, дуруст аст? бале. хоб, бори дуюм дар ин кишвар дар олимпиада иштирок кардан барои шумо боз осонтар намуд ё на? ман ки дар олимпиадаҳои байналмилалӣ алҳол иштирок карда будам, ман таҷриба доштам ва барои ман ҳаяҷоновар намешуд боз бори дигар иштирок намудан, чунки ман ба Ҳиндустон сафар намуда будам. барои ман як ҷои шинос буд ва ман кӯшиш намудам то ки дар он ҷо низ фаъол бошам ва натиҷаи хуб ба даст орам.
ва ҳамин тавр ҳам шуд ва шумо сазовори ҷои дуюм гаштед дар ин олимпиада, дуруст аст? бале маълум аст ки тайёриҳои хеле ҷиддӣ медидед, ҳама хеле? бале кӯшиш менамудам то ки хуб тайёр шавам ба олимпиада. хуб, ин олимпиадае ки баргузор гардид, масалан сеюм олимпиадаи байналмилалии шумо, аз дигар олимпиадаҳо масалан сатҳи гузаришаш фарқият дошт ё на? бале фарқият дида мешуд ва чунки ин олимпиада ба ду бахш тақсим карда шуда буд, яъне бахши хурдсолон ва бахши калонсолон. бахши хурдсолон ин гурӯҳе буд ки то хонандагони то синфи 9 ва бахши калонсолон аз синфи 9 то синфҳои 11ро дар бар мегирифт ва ман дар ин олимпиада аз бахши хурдсолон иштирок намудам. ин олимпиада ба назари шумо нисбати дигар олимпиадаҳо осонтар намуд ё на, ё мушкилтар менамуд? ва агар гӯем ки ин олимпиадае ки дар Ҳиндустон ин дафъа баргузор гардида буд аз дигар олимпиадаҳо фарқ дошт ва инчунин масъалаҳояш душвортар буд, вале мо ки ба ин олимпиада тайёрӣ дида будем алҳол, барои мо ин душвор будани олимпиада монеа нашуд ки сазовори медал гардем. аҳсан. Ин дафъа аз ҷумҳури Тоҷикистон чанд нафар иштирок карда буд? дар олимпиадаи зикр шуда 30 хонанда аз Тоҷикистон иштирок менамуд ки онҳо ба ду гурӯҳ инчунин ба ду гурӯҳ тақсим карда шуда буданд. Хурдсолон, калонсолон. Хурдсолон, калонсолон, бале. Офарин. Хуб, ба ғайр аз шумо ягон нафари дигар сазовори хуб ҷои ифтихорӣ шуд ё на? бале, буданд хонандагони дигар ки масалан сазовори медалҳои тилло, медалҳои нуқра ва биринҷӣ гаштанд. Шумо ки сазовори ҷои дуюм гаштед, хуб чӣ монеа шуд барои ишғоли ҷои аввал? Шояд ба ягон хатогие роҳ додед ва ин хатогиҳоро худатон дарк кардед ё на? бале, ман хатогӣ доштам ва ин хатогӣ дар ҳалли масъалаҳо буд ки ман ҳангоми супоридани олимпиада ба он ҷиддият зоҳир нанамудам ва танҳо баъд аз супоридани олимпиада ба ман маълум гашт ки ман хато кардаам, баъзе хатоиҳо кардам. яъне чӣ гуна маълум гашт? Хуб, баъд аз олимпиада баромадан боз тафтиш ҳам мекунед мисолу масъалаҳое ки ба шумо пешниҳод шуда буд? бале, мо бо гурӯҳи худ ҷамъ шуда, бо гурӯҳи хонандагоне ки масалан дар байни хурдсолон буданд, инчунин ман, мо ҷамъ шуда дар як ҷо дар бобати ҳалли масъалаҳо баҳс менамоем. аҳсан, яъне ба шумо имконият дода мешавад. хуб, баъд аз оне ки хуб натиҷаи худро ҳисоб мекунед ва аъзои ҳакамон шояд чӣ хел гӯем, мешавад ҳолате ки аъзои ҳакамон ҳам ба хатогӣ роҳ медиҳанд, яъне шумо боз дархост дода аз нав тафтиш карда метавонед ё на? ин гуна имкониятҳо мешаванд дар ҳамин олимпиадаҳои бале, байналмилалӣ? мешавад. дар ҳар олимпиада баъд аз тафтиш намудани ҳалли мо аз тарафи ҳакамон санҷида мешавад ва мо имконият дорем то дархост кунем ки то онҳо ҳалли кардаи моро аз сари нав тафтиш намоянд ва аз сари нав холгузорӣ намоянд. ин гуна имконият албатта аст. бале, аҳсан. боре ҳам дар олимпиадаҳо бо ҳамин гуна ҳолат рӯбарӯ шудаед ё на? бале, ман ба чунин ҳолатҳо дучор шудам. Масалан дар олимпиадае ки MET гуфтем дар Ҳиндустон, ҳакамон ҳалҳои баъзеи моро хуб қабул накарданд ва мо даромада дархост кардем то он аз сари нав дида шавад ва мо ба онҳо ҳалли худро фаҳмондем то онҳо аз сари нав хол гузоранд. ва дар олимпиадаҳои дигар ки ҳакамон ҳалҳои моро намефаҳмиданд, мо дархост менамудем ва ҳалли худро аз сари нав ба онҳо нишон медодем. дар олимпиадае ки дар Қазоқистон баргузор гардид, яъне бо номи ИЖО, иштирок барои шумо дар он ин олимпиада масалан мушкилӣ овард ки сазовори ҷои чаҳорум шудед ё ин ки шакли пешниҳоди масъалаву мисолҳо дигар буданд? барои раҳсипор гаштан ба ин олимпиада мо аввал даври интихобиро супоридем ва ман ки хурдсол будам, ман дар синфи 8 таҳсил менамудам ва ин олимпиада бошад дар байни калонсолон, яъне аз синфҳои 9 то 11 баргузор мегардид ва ман кӯшиш намудам ва аз даври интихобии он гузаштам ва ба Қазоқистон сафар намудем ва дар байни калонсолон иштирок намудам ва ин барои ман албатта ки душвортар буд нисбат ба дигар олимпиадаҳо. Умуман шакли масъалаҳое ки ба мо дода мешуд фарқ мекард ва ин сабаби нофаҳмоиҳои ман гашт ва ман сазовори ҷои чорум гаштам. ин аввалин олимпиадае буд ки шумо миёни калонсолон баромад карда будед, ҳамин не? Албатта дар равияи поёнӣ масалан мисолҳо боз осонтар пешниҳод мешаванд, дар равияи масалан калонсолон бошад болоӣ албатта мисолҳо душвортар меоянд. Ҳамин тавр не шумо дар ин олимпиада ба фикрам инро дарк кардед? бале. хуб, бори аввал дар олимпиадае ки масалан дар Қазоқистон баргузор гашт, баргузориаш барои шумо чӣ гуна буд? ин олимпиада барои ман ҳам дарсе буд ва ҳам боз таҷрибае буд ки ман
калонсол шудам ва алҳол бояд кӯшиши худро боз кӯшиши худро зиёд намоям, то ки дар байни калонсолон ки олимпиада месупорам душвортар аст. Албатта дар олимпиадаҳо ба ғайр аз шумо, масалан ба ғайри иштирокчиён, устодони шумо ҳам сафарбар мешаванд? бале, аз тарафи вазорати маориф ба мо омӯзгорони мо ё ки дигар устодон роҳбаладӣ менамоянд ба он олимпиада. аҳсан, яъне дар ҳар як олимпиада ҳамроҳи шумо устодонатон ҳаст ва ҳатман шуморо дастгирӣ мекунанд, ҳамин тавр не? Албатта. то ин ҷониб бурхварӣ аз олимпиадаҳои байналмилалӣ медали тиллоро ба гардан овезон накарда буд. ин имконият маҳз ҳамин сол ба ӯ муяссар гашт. бори сеюм дар кишвари Ҳиндустон олимпиада, масалан дар олимпиада иштирок кардану хоб сазовори ҷои ифтихорӣ гардидан барои шумо чӣ гуна ҳолат буд? худро масалан чӣ гуна эҳсос кардед вақте ки дар ин олимпиада номи шуморо гирифтанд ва ҳамчун ғолиби мутлақ эълон карданд? ман бисёр хушҳол гаштам ки дар ин олимпиада дар байни хурдсолон иштирок намудам, дар байни рақибони хеле пурқувват аз дигар кишварҳои дунё ва натиҷаи хубро ба даст овардам, яъне ғолиби мутлақ гардидам. Хушбахт гардидам вақте ки эълон намуданд, то ки ман ғолиби мутлақ гардидам. яъне ин аввалин медали тиллои шумо буд ки дар сатҳи байналмилалӣ сазовор гаштед, дуруст аст? ин олимпиада чӣ гуна баргузор гардид? каме дар бораи баргузории ин олимпиада қисса мекардед? ин олимпиада низ дар навбати худ боз ба ду қисм тақсим карда мешуд, ки қисми калонсолон ва қисми хурдсолон, ва ман ки синфи 8 будам, дар қисми хурдсолон иштирок намудам. мисолу масъалаҳое ки пешниҳод шуд дар ёд доред? бале, мисол масъалаҳои он то ин ҷониб дар ёди ман ҳастанд. дар муддати як сол шумо медали нуқрагиро ба медали тилло табдил додед. яъне хоб соли гузашта ки дар ин олимпиада иштирок карда будед, шумо сазовори ҷои дуюм гашта будед ва имсол бошад бо кӯшишу талоши хеле зиёд ин медалро масалан ба тилло мубаддал гардонидед ва ин дафъа сазовори ҷои аввал гаштед. хоб ин барои шумо чӣ гуна буд бурхвалӣ? вақте ки масалан ба ватано баргаштед, чӣ гуна эҳсос буд вақте ки бори аввал медали тиллои худро ба даст овардед? бале, мо хеле хушбахт гардидем ва мо ҳангоми баргаштан ба ватан моро хеле хуб пешвоз гирифтанд. аҳли хонавода, ҷамъи устодон аз маркази рушди истеъдодҳо ва аз литсей моро хеле хуб пешвоз гирифтанд ва ин боиси бештар хушҳол гаштани мо шуд. на танҳо дар маҳфили мо, балки дар тамоми ҷумҳурӣ, балки дар тамоми давлатҳои осиё, гӯем хато намекунем, яке аз хонандаи беҳтарин ба ҳисоб меравад, чунки худи ҳамин сол мо дар олимпиадаи байналмилалӣ ки дар ҷумҳурии Ҳиндустон баргузор гардид, дар он ҷо иштирок намудем. Қурбонов Бурхвалӣ низ иштирок намуд. дар ин олимпиада аз 4 фан, яъне онҳо супурданд аз фани математика, химия, биология ва физика, яъне онҳо аз 4 фан имтиҳон супориданд. дар он ҷо ҷои якумро ишғол намуд ва ғолиби мутлақ дар он ҷо гардид. албатта омӯзгорони литсей ҳам аз дастоварди бурхвалӣ хушҳол буданду аз чунин шогирд ифтихор менамуданд. албатта шодии ман ҳадду канор надошт. ман фахр мекунам ки хонандаи ман ҷои сазоворро гирифт, дастовар ба дастовардҳо ноил гардид ва медонам ки ин ба дигар хонандаҳо таъсир мебахшад ва дигар хонандаҳо, дигар шогирдонам ҳамин хел шавқ пайдо мекунанд ки инҳо ҳам дар ҳамин олимпиада иштирок кунанд, ҷаҳонбинияшон васеъ шавад, донишашон зиёд шавад. мо айни ҳол бошад ба олимпиадаҳое ки дар байни калонсолон баргузор мегарданд, олимпиадаҳои сатҳи байналмилалӣ ва ҷаҳонӣ ва инчунин бошад олимпиадаҳои дохилии ҷумҳурӣ, кӯшиш менамоем. имсол бошад ба олимпиадае ки дар Таиланд баргузор мегардад, ба он аз даври интихобии он гузаштем ва дар моҳи март бошад ба он раҳсипор мегардем ва инчунин ба олимпиадаи Ижо ки имсол низ дар Қазоқистон баргузор мегардад ва олимпиадаҳои имо ки олимпиадаи ҷаҳонӣ мебошад, дар он кӯшиш менамоем то иштирок намоем. беҳтарин. хуб, соли гузашта шумо дар олимпиадаи Ижо ҷои 4-умро гирифтед ва боварии комил дорем ки ҷойҳои ифтихорӣ ин сол боз насибатон мегардад. кӯшиш менамоем то ки сазовори медал гардем. кӯшиш мекунед ки аз дигар фанҳо ҳам дар олимпиада иштирок кунед ё на? ман кӯшиш менамоем то ки
аз фанҳои дигар низ дар олимпиадаҳо иштирок намоям ва ин фанҳои гуманитарӣ мебошанд ки яъне фанҳои яъне забони англисӣ, забони тоҷикӣ, русӣ, яъне фанҳои адабиёт кӯшиш менамоям то ки фаъол бошам. бурхвалӣ, шумо дӯсти ҳақиқӣ доред ё на? бале, ман дорам. Тамоми ҳамсинфонам ва боз хонандагоне ки дар маркази рушди истеъдодҳо ҳамроҳи ман таҳсил менамоянд, хеле бо онҳо дӯстӣ зиёд дорам. бале, ба онҳо умед дорам ва боварӣ дорам ки ҳамеша дар бари ман ҳастанд. вақте ки дар бораи бурхвалӣ сухан меронед, якбора таби одам болида мешавад. ӯ ҳама тарафҳои мусбии фарзандро, хонандаро, шахсиятро дар бар гирифтааст. ҳаминро гуфтанӣ ҳастам ки бурхвалӣ дар синфи худ обрӯй дорад, эътибор дорад ва ҳамсинфон аз ӯ сабақ мегиранд, аз интизоми вай, аз одоби ӯ баҳра мегиранд ва ибрат мегиранд. шумо аз саҳар то бегоҳ дар дарсед, мехелем? бале, масалан аз саҳар то нисфи рӯзӣ дар литсей, баъдан дарсҳои иловагӣ мегиред. хуб умуман вақти холигӣ меёбед ё на? бале, ман вақти холигӣ меёбам баъд аз дарсҳо, баъд аз дарси марказӣ ё ки ҳангоми нисфи рӯзӣ вақтҳои танаффус ман вақти холигӣ дорам. бале, ба кадом корҳо машғул мешавед дар вақтҳои холигӣ? ман истироҳат менамоям ё ки ба хондани китобҳои бадеӣ машғул мешавам. дар ҳамин ҳолат ҳам ба хондан машғул мешавед, ҳамин тавр? бале, аҳсан. вақте ки хонанда кӯшишу талош дорад то дар ҷодаи интихоб намуда муваффақ гардад, ҳама омӯзгорон ояндаашро дурахшон дидан мехоҳанд ва барои тай намудани ин зинаҳо кӯмакашонро дариғ намедоранд. ман орзу дорам бурхвалӣ олим математик шавад ва дониши худро сайқал диҳад ва он донише ки дорад ба шогирдони худ омӯзонад ва дигар шахсонеро ки нисбат ба математика шавқу ҳавас доранд, онҳоро тарбия кунад ва сайфи ин гуна олимҳоро зиёд кунад, тарбия кунад. чӣ хеле ки ҳозир омӯзгори ӯ Каримов Равшан ба ҷавонияш нигоҳ накарда дар гирди худ хонандагоне ки математикаро дӯст медоранд, онҳоро тарбия карда истодааст, дар оянда бурхвалиам ҳамин хел шогирдонро тайёр кунад. ҳар як инсон дар дил орзуе дорад, нақшае дорад. шумо чӣ? шумо чӣ нақшаҳо доред? чӣ орзуҳо доред? дар оянда чӣ корҳоро мехоҳед ба сомон расонед? мо мақсад дорем ки дар оянда дар дигар олимпиадаҳое ки аллакай қайд намудам иштирок намоям ва боз дониш худро сайқал диҳам, мактабро бо баҳои аъло хатм намуда ва дар оянда кӯшиш менамоям то ки дар донишгоҳҳои бонуфузи дунё таҳсил намуда дониш худро сайқал диҳам ва онҳоро бо баҳои аъло низ хатм намуда ва ватан баргашта ба он содиқона хизмат намоям. саломат бошед. боварии комил дорем ки мисли устодони хеш хоб дар соҳаи математика, риёзиёт муваффақ мегардед ва хоб шогирдони зиёде тайёр мекунед ки минбаъд низ парчами тоҷикистонро дар арсаи ҷаҳонӣ боз баландтар мебардоранд. хоб мояи ифтихор аст ки имрӯз дар барномаи мо шумо иштирок кардед ва бисёр хушҳол шудем ва боварӣ дорем ки насли наврас аз суҳбати имрӯзаи мо шумо якҷаҳон маънӣ гирифтанд ва минбаъд боз кӯшиш мекунанд ки мисли шумо дар ҳамин олимпиадаҳои сатҳи байналмилалӣ иштирок намоянду хоб ҷаҳонбинии худро васеъ кунанд ва аз ҳама муҳим хоб парчами тоҷикистонро баланд бардоранд. хоб чӣ тавсияҳо медиҳед ба наврасон бурхвалӣ? ман ба ҳамсолони худ тавсия медиҳам то ки хуб аъло хонанд, вақти худро беҳуда сарф нанамоянд ва дониш худро сайқал диҳанд то ки дар оянда ба мардум тавонанд як нафъи худро расонанд. саломат бошед. мо ҳам дар ҷода интихоб намудаатон ба шумо барор мехоҳем ва дар ҳақиқат шумо имрӯз дар барномаи ифтихори арзанда будед. бори дигар шуморо хушомадед мегӯем ва бинандагони гиромӣ бори дигар хотиррасон мешавем ки қаҳрамони барномаи имрӯзаи мо
буданд Қурбонов Бурхвали. Бурхвали, шуморо бор дигар хуш омадед мегӯем. Ташаккури зиёд. Саломат бошед. Мо дар ҷода интихоб намуда бор дигар ба шумо муваффақиятҳо хоҳонем ва боварӣ дорем ки ҳатман шумо дар ин ҷода муваффақ мешавед. саломат бошед. Бинандагони гиромӣ, ин ҷо барномаи навбатии ифтихор ба анҷом мерасад. Хайрту намоишҳои оянда. Сарбаланду хонобод бошед.